ҳунарпешаи ҷавони театри давлатии академии драмавӣ ба номи абулқосим лоҳутӣ Шучоат Ҷалолиддинов 8 сол аст ки дар ин боргоҳи ҳунар кору фаъолият мекунад. Дар ин муддат ӯ тавонистааст бо сабки хос худро миёни ҳампешагон ва дӯстдорони саҳнаҳои театрӣ муаррифӣ кунад. Шучоат дар намоишномаҳои гуногун 2 ва зиёда нақш меофарад. Масалан, дар спектакли Пизишки паррон коргардон ба ӯ иҷрои якбора 3 нақшро вогузор намудааст. 8 ساله که در تئاتر فعالیت میکنم همه نمایش‌هایی که پیشبری کرده میشوند یعنی انتخاب میشوند از طرف کارگردان‌ها همون نمایشی که قهرمانی که تا 2 یا 3 نقش اجرا میکند حتما با بنده بر کرده میشود و این نه یکمین نمایشی است که در آن بنده 2 3 نقش رو اجرا میکنم. از نمایش‌های دیگری که بنده در آن 2 3 نقش رو اجرا میکنم و تا جای تمام کلکتیو تئاتر ما رو با همین سبک میشناسند که شجاعت یعنی میتونم که در 3 4 قهرمانی در اثر وجود داشته نقش آفریده اجرا کنم. дар спектаклҳои домоди сохта, дили модар, кавсан ва ғайра Шучоат айнан ҳамин гуна рӯи саҳна меояд, яъне бо симои 2-3 қаҳрамон. Аммо мушкилтарин нақшофариаш дар Пизишки паррон будааст, чаро ки дар ин намоишнома барои аз як нақш ба нақши дигар гузаштан Шучоат хеле вақти кам дорад. Дар ин намоиш аз як нақш ба як нақши дигар гузаштан ҳамагӣ 5 сонияро дар бар мегирад ва дар дигар намоишҳо бошад хушбахтона то 30-35 сония вақт дорам. Сганарел, табиб ва бародари табиб 3 нақши гуногунанд ва хислату характерашон ҳам фарқкунанда аст, вале дар намоишнома ҳама ин қаҳрамононро Шучоат меофарад. Дар қатори ӯ дигар ҳунарпешаҳои ҷавони театр низ дар ин намоишнома ҳунарнамоӣ мекунанд, аз ҷумла Убайдулло Саъдуллоев. қаҳрамоне ки ман бозӣ мекунам, қаҳрамони ман хизматгори Гарҷипиюс аст ва он сиру асроре ки дар саҳна қаҳрамон яъне духтури паррон бозӣ мекунад, қаҳрамони ман кушода ифшо мекунад ба тамошобин. Пизишки паррон асари мазҳаканависи фаронсавӣ Жан Батист Малер буда дар театри Лоҳутӣ бо коргардонии ҳунарпешаи шинохта Қурбон Собир саҳнавӣ шудааст. Спектакл аз 2 қисмат иборат буда дар бораи ҳаёти ҳунармандони як театр қисса мекунад. Намоишнома ҳамин гуна сохта шудааст ки дар он ҳам нақшофарии ҳунармандон ва ҳам ҳаёти пасипардагии онҳо нишон дода мешавад. Мазҳакаи Пизишки паррон соли 2017 дар фестивали ҷумҳуриявии театрҳои касбӣ Парасту ҷои аввалро сазовор гашта, ҳунарпешаи ҷавон Шучоат Ҷалолиддиновро соҳиби ҷоиза дар бахши беҳтарин нақши мардона гардонидааст. Агар шумо ҳам ба тамошои ин спектакл шавқ доред, пас ба театри Лоҳутӣ биёед.